ширкати мобилии Билайн бо нашри як изҳорот аз барқарор кардани хадамоти гуфтугӯи NGN-и худ бо номи Салом хабар дод. Ба иттилои ин ширкат муштариён метавонанд мисли пешин аз хадамоти мазкур истифода баранд. ҳамаи шартҳои истифодабарии хадамоти NGN мисли пешин боқӣ мемонад. ҳамчунин ширкат дар идомаи изҳороти худ аз муштариён барои сабру шикебоӣ дар ин муддат изҳори сипос карда гуфтааст барои фаҳмидани вазъияти ба мо вобаста набуда изҳори миннатдорӣ мекунем. барқарор шудани хизматрасонии NGN-и ширкати Билайн ҳам дар ҳолест ки чанде пеш ширкати Тсел ҳам барои муштариёни худ дубора хизматрасонии NGN-ашро фаъол кард. Дар ин миён ширкати Вавилон мобайл ҳам эълон намуд ки нармафзори худ барои гуфтугӯҳои NGN-и худро бо номи моби гап фаъол кардааст. NGN ва паёмрасонҳое ба мисли Вайберу WhatsApp ки бо ёрии интернет кор мекунанд ягона роҳи тамоси муҳоҷирони тоҷик бо пайвандонашон дар Тоҷикистон маҳсуб меёбад. рӯзи 18 декабр хизматрасонии NGN дар Тоҷикистон баста шуд ва хадамоти алоқа гуфт дар зудтарин фурсат паёмрасонҳои дигар низ аз фаъолият боз хоҳанд монд. ин тасмим бештар аз ҳама муҳоҷирони тоҷик дар Русияро нигарон кард ки шуморашон аз 600 000 то 1 миллион нафар гуфта мешавад.